гулнора абдурасулова сокини шаҳри хуҷанд аст. вай ҳамарӯза хонаи истиқоматиашро ки дар ошёнаи дуюми бинои 11 микроноҳияи 12 ҷой гирифтааст пурра безарар мекунад. тоза нигоҳ доштани хона барои зан кори маъмулист, аммо баъди паҳн шудани вируси COVID-19 масъулияти ӯ нисбат ба ҳолати гигиенаи шахсӣ ва оилавӣ дучанд гардидааст. ҳамарӯза баробари аз хоб хестан аввал тирезаҳоро кушода ҳавои хонаро тоза мекунад. основной мо билизна киди кор мефармоем, хлорка киди кор мефармоем. ҳар рӯз саҳар ва хистамат ҳавои тоза мекунем. мана масалан пилисоска гирифта ҳама поло билизна киди тоза мекунам, хлорка киди, чунки билизна сар бисёртар. 2 рӯз ба як бор хлорка киди, ҳар якташ манами 4 меташ ини худоша, 3 ини худоша ҳамихика мешуд. таги даромонда ҳамо монда ва ёмо буд. мани хел барои ҳамин таркада монда, покада даромдан, поимба када мондагӣ бидим. бачаҳо бромда масалан бозӣ мекунад, тарафи бегоҳба билизная фақирба тайёр мекуним ва мечӯшим. бачаҳо бромда бозӣ кунад, ҳама халак. ха эҳтиёт кардим худомо, бемаска намегардем, антисептик постоянно дастон монда. ападезомо худоро шукр ягон кас коронавирус шудагиш не. дар даромадгоҳе ки гулнора абдурасулова зиндагӣ мекунад боз 15 оилаи дигар иқомат доранд. онҳо ҳафтаи 2 маротиба пурра ин даромадгоҳро тариқи моеъи хлор тоза менамоянд. ҳадафи асосӣ ин пешгирӣ аз вируси COVID-19 мебошад. ассалому алайкум. сокини дигари шаҳри хуҷанд солибой алифи 64 сола асту дар нафақа мебошад. нигоҳубини набераҳояш масъулияти маъмулияш дар айёми бознишастагиаш аст. баъди бозии набераҳояш дар саҳни бинои баландошона шустани дастонро аз онҳо талаб мекунад ва худаш ин амалро зери назорати ҷиддӣ гирифтааст. Соғон ҳамаша громондагӣ, бутилишни смес громондагӣ. Соғони нивай ҳай, ини се хел соғону, мана весам ай баклаш камда. ҳамаша гром тайёр камондагӣ. Нерӯ тоза мекунад. уборка кида мешавад, ҳамаша тоза кида истодем. тозагӣ вакун риоя мекунем да. амихала кида якун гузарон достем дар рӯза. ҳамеша ки саломдагӣ ҷуманава вай доми 29 чамвям гузаштааст ким вай кида гуфтан. ани 30 амиха шудааст. ҳозир мана инҷа алакадом дом ба бовар амиха шудагӣ. ҳозир скоро помощь гром рафт митсефта ин ҳомда амиха гуфт. ҳам ба кун эҳтиёт шудан дар кор. бачаҳои хонанда намемонем кӯчаҳо. детсад намерад, мактаб намерад, ҳамаш хонанда. ҳар ду оила ҳам ки дар манзилҳои баландошона зиндагӣ мекунанд барои пешгирӣ аз вируси COVID-19 тамоми чораҳои безараргардониро андешидаанд. чунин корҳои пешгирӣ аз вирус дар тамоми маҳаллаҳои шаҳри хуҷанд ба роҳ монда шудааст. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд охири моҳи апрел дастаи махсуси безараргардониро таъсис дод ки он 20 нафар аъзо дорад. ҳайати гурӯҳи безараргардонӣ раёса тибқи нақша имрӯз шумо дар ҳудуди шаҳри хуҷанд бояд корҳои безараргардонӣ гузаронед. пеш аз ҳама бояд барои бехатарии ҳар як корманд бояд худашро аввал бехатар гардонад. ҳангоми гузарондани корҳо аввал эҳтиёт кунед саломатии худро, баъд дигар шаҳрвандонро. дастаи махсуси раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар 2 баст фаъолият мекунад. корашон аз субҳи барвақт то нисфи рӯзӣ ва аз соати 15 то 20 бегоҳ ба роҳ монда шудааст. сорбон саидов сардори дастаи гурӯҳи аввал аст. ҳамарӯза соати 8:30 бо гурӯҳи дастааш ки 10 нафарро ташкил медиҳад дар саҳни раёсати кумита ҷамъ мешаванд. баъди пӯшидани либосҳои махсуси муҳофизатӣ тамоми таҷҳизоту техникаҳои заруриро аз назар гузаронда онро ба нақлиёти дастаи зудамали наҷотдиҳандагони вилояти Суғд мегузоранд. моҳи апрел ин тараф ки ба корҳои безараргардонӣ бо ҳамроҳии ҳар шахси гурӯҳи худ зиёда аз 7 нафар ба тамоми минтақаҳои шаҳри хуҷанд, маҳаллаи 8, 12, 13 тамоми шаҳр ҳамарӯза дезинфексия аз тарафи дастаи гурӯҳи безараргардонӣ дезинфексия карда мешавад. ҳангоми рафтан ҷои ҳодиса ба маҳаллаҳое ки дар он ҷо одам зиндагӣ мекунад падезора дезинфексия мекунем ва корхонаҳое ки бисёр ба мо муроҷиат мекунанд, корхонаҳоя, мактабҳоя, боғчаи кӯдакона ҳам безарар гардонида мешавад, дезинфексия карда.
барои ин даста масъулини маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри хуҷанд ҳамарӯза 1 тонна моеи гипохлорид натрӣ 1 фоизаро медиҳанд. аз рӯи нақшаи кори ин ду идора дезинфексия дар шаҳри хуҷанд ҳамарӯза ҷараён мегирад. шурӯъ аз охири моҳи апрел то ба имрӯз беш аз 2 миллиону 220 метри мураббаъ корҳои безараргардонӣ дар ҳудуди шаҳр анҷом дода шудааст. шаҳри хуҷанд пурра. шурӯъ аз мактабу маориф ва мавзеъҳои истироҳатӣ то биноҳои баландошёнаву ҳавлиҳои иstiqоматӣ 2 маротибагӣ дезинфексия шудааст. бори сеюмашро аз микроноҳии сеюм санаи 8 июл оғоз карданд. масъулини шӯъбаи ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуди раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда иттилоъ доданд, ки дар бештари шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар мисоли Гулистон, Бобоҷон Ғафуров Айнӣ гурӯҳи махсус барои безарар намудани кӯчаву хиёбонҳо корбарӣ менамоянд. ҳадафи асосӣ танҳо пешгирӣ аз паҳншавии COVID-19 аст. инчунин як гурӯҳи дигар мо дар ноҳияи Айнӣ ташкил кардаем, фаъолият мекунад, фаъолият карда истодаанд. дар давоми ҳамин муддат аз санаи 27 апрел то ин ҷониб зиёда аз 600 адад биноҳои баландношона, 5000 адад хонаҳои истиқоматии ҳавлӣ, инчунин ташкилоту идораҳо ва дар масоҳати умумӣ зиёда аз 600 000 метри квадратӣ корҳои безараргардонӣ гузаронда шуда истодааст. корҳо дар ин самт айни замон идома дорад. алалхусус гурӯҳи безараргардонӣ раёсат дар шаҳри Хуҷанд корҳои зиёдро ба анҷом расонид, зеро чӣ хеле медонем шаҳри Хуҷанд маркази вилояти Суғд ва дар ин ҷо аҳолӣ зид ҷойгир шудааст ва бисёр аҳолӣ гирди атрофи вилоят ба шаҳри Хуҷанд ташриф меоваранд. аз ин лиҳоз дар шаҳри Хуҷанд корҳо ҷоно карда шуда истодаанд. амалӣ намудани корҳои безараргардонӣ аз ҷониби дастаи махсуси раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилояти Суғд ройгон мебошад. онҳо корҳои безараргардониро аз рӯи нақшаи маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии вилояти Суғд ба иҷро мерасонанд ва он марҳила ба марҳила анҷом дода мешавад. аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати вилоят ва аз ҷониби хадамоти назорати санитарӣ эпидемиологӣ ба мо таъмин карда истодаанд бо маводи гипохлорид натрӣ. мо бошем аз ҷониби мо дорупошакҳои муҳаррикдор, сӯзишворӣ, бензин мо аз ҷониби худи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҷудо карда истодаст. пурра ройгон аст. ягон хел ҳолати истифодаи ғайримақсадноки ин маводҳо дида нашудааст. мавзеъҳои серодам, ҷойҳои ҷамъиятиву истироҳатӣ давомирӯз 2 маротиба безарар карда мешавад. бештар маврид ба дастаи махсуси безараргардонии раёсати кумита хадамоти давлатии оташнишонӣ низ ҳамроҳ мешаванд. қаҳрамони гузориши мо Солибой Алиев агарчи нафари солхӯрда аст, аммо аз раванду тағйиротҳои ҷаҳон огоҳ мебошад. хуб медонад, ки дастуни тоза яке аз шартҳои муҳими пешгирӣ аз коронавирус аст. раҳмат.